ассалому алайкум ба подписчикони канали Молодая мама духтарако. Умедворам ҳаматон хубу тансият ҳастен. Мехостам ки паплинои худам пешвази шумо кунам. Бибинен, паплинои 550 сума дорем. мо дар шаҳри Уфада ҳастем. ба тариқаи почта қатъи ҳамаи шаҳрҳои Россия равон мекунем. дар ютуб худмон канал дорем, Паплин ТВ. паплинои 550 сумаи найношан, инош ҳамаш дига 700 рубла ҳастанд. хеле материали софтам дорем, ламиражам ҳаста, пахта дорем, курпача дорем. ҳамаи шаҳрҳо доставка дорем духтарако. дар канали мо обуна шавен. номерое ки дар болои экран мебинен, ҳамин номеро қатъи занг занен. ватсап дар группа дорем, дар телеграм нависен. агар камтар дертарам ҷавоб додум, ташвиш нашавед, любое время ба ҷавобтон медиҳем. айни хеле кремовый материалам ҳастай. инаиша бинем бо чӣ қадар зебоай. айнами хеле курпачаҳои Мадонна дорем, турецки Мадонна. тариқаи почта қатъи намхе оформлят када равон мекунем. бо қиёматон дар панаҳи Аллоҳ бошен. ҳазор раҳмат. ассалому алайкум тамошобинони азиз. чӣ хеле ки ҳамин хоҳарак гуфтанд чӣ хел паплинои хушрӯи арзони фасон доранд. ба бисёри баъд ҳами бораи курпача дар канали ман саволҳо зиёд мешид. марҳамат на курпачаҳо нарх навошад анамун номерое ки паплин бинависен мегаантона. силкаи каналша қатъи номерош дар якум комментария закрепид мекунем. ҳатман занг занен. ассалому алайкум тамошобинони азиз. хушомаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. امروز آوازهای خسته سحر کتین درنی لیس اومدم هم 10 تا بزه که طوری زبار میپردن هوایو نیستند. دین هم کفتیم شون نیفتیم. انا که این سحر کتی هزی کتا کورا چای دادم رو اومدم. محمد جون وشده کنیکول شده کرانتین کدیم شونه 10 روزه. امیدوار هستیم که آخران باره کلیس میدرم. برف بینیم به زمین. برف باره دسته کم کم. زمین کرنیم قایقی سفید کده. اینمی همه جا را با ماشین گشتیم. انا هزی اینمی جایی که ماشین نمیره و هم جا را ما گفتستم. قبو کام که نیوم با یکم کسا میگم که خیلی یکم اسمود میتون بکاو گفته. یکم کسا ننیمت میکنم. اول یک بار دیگه همی جا را بکاوم. نیسته نمیدونم کجا رفته گیم. رو دیگه در پیشم بود. او در روی حولی. اینم خیلی خصلت دارن که میبروین میرون. خدایی که بیامشون کدایی خم که بسیار نگردم. уже ҳама бина чӣ шуда лес да свободно раҳ мегардӣ. ай дастаи алаф раҳ гашта намешӣ. исбудрум мобайнашда бигардам. ҳешка нест хапидам. ё дар ҷои хован ё дар ҷои чаридестан. ракам як худованди меҳрубон худаш медонад. یا الله هزار بار شکر. نمیدونم هیچ که نیسته. کجا شدن. دین نی در روز گفتیم بوک نه. دین نی در روز گفتیم. اجاره بده. رای ادام کرد. درنش بدرم ازی مباینش 10 تا هم بزوی کلون نیستن. هم تاکایی که از زبال پرده میتونن هوایی دیگرش در میجن. دیگه تاکوها در میخونن. یوش نیزویستن اگه جو. درختها رو بینه چقدر جیمیدهستیان страшно. نخالته گمتش خلاصه نیفتم. اسنا را بگه شوهرم رفتگی بود. حاضی گفت که میبیام که برف بردسته سراچ نکفتن در کره. اما که حاضی باید تو میبیان که خوش عبید میشه چون
ҳозир каллаи саҳарай бигем субҳи содиқай ҳанаку нашид мерам озӣ пеши ягон кас ҳамсояҳо пурсупос кунӣ нест охи ин лес ба дараҷаш калонай яхн тоқа наметавонам овора ёфтам нестам не овозам нест ки бидавӣ ай пеши стадион номер омадам даи баландӣ рафтистам ази қариб мечурдидам та мебурам мерам пеши очаи ура мепурсам бо ягон каса хай бо савед нетия шиканестай барфак боридестай майдакада тамом кардам омадам да 3-4 ҷо каҳ партофтам анаку хона медурам рафтам пеши вай пеши ҳамсоямон рафтам трактори хеле чихеб калони бада майдаи ба хеле нормальни трактори калони балонош калон хеш майда хеле нави хушрувай ҳамаям ҷои леса медона ҳамора гуфтам акчум гуфт ки майли мерам мековм гуфтам буков илтимос розид мекунем ба тоҷики худо ба шукр анака мерам хона як чой пой бихӯрам ака рӯзам хеле шид соат намедонам ба фикрам ки қариб 9 шид ай намози бомдода хонда буромадагиме мурғом да ов овардам қати гандам ина тамошобино ҳамсояма нанимат кардам ёфтакшона иншоллоҳ кози шавҳарам биёя рафта розӣ мекунаша ина миқа ина бе 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 та биз набуда кози чара маҳоӣ кунам бидуромшон ина дуровардимшон баъд инану чувора ториам чувор мепаридан чувора қати шавҳарам ҳамаша гирифтем поён кардем ки дига пайда натавонем ҳами қарамара ку ақл нагирифта ки амира худам бикунам ҳами қароз азоб намекашидим мақсад намерафтан ҳамсояро ғам намедодан валлоҳи ки ту ба ёд мам назада дига фикр айдастаи кора айдастаи фикра ку дига ақлм пеш кор нарафта ки ҳам чуворама худам яъни макунам ки ҳамиё пайда натавонам хай лекин чувои калони бар будан зури мам намерасида хай ба ҳар ҳол мекардам да ақлм нагирифта инам хали хай худо ба шукр ина тамом проблема ҳал ямя проблемаи калон айда мақсад я мурға одамо мехаран чиқа меҳнат мекунӣ ки мурға калон кунӣ мурға я дона ак тухм кунам мақсад иёро май кӯдакишон 4 сол шид ман иёро нигоҳ мекунам да 4 сол шид ман да тори сари ҳамиё қати ҳамиёим чорано мақсад ай шавҳар май мақсад ман медонам ма да ягон фоида иёрам нест хак фоида чия хакам зиндагида ҳамима медонам ака бисёри бад нагрузка мекунам дар худама лекин ба ҳар ҳол як параи дилм дар мекуна ина эша бугу ай гудаки шир додам калон кардам ина мира набуда мира ина нав омадан шабино ҳамқа барф бурдиста ки я аҷоибот хушрӯ гудакон қа хурсанд шудиян ки ина барфак тамошобино имрӯз хом шӯрбо кардам ман хом шӯрборо ба ҷирғот нағз мебинам мебардорам камтарак ҷирғотш мерезам ба мехӯрам ба маза як бор папуропит куне имрӯз хом шӯрбо дӯстони азиз як укарате ки ҳамин пирожни пухтагӣ будам ҳамсоям да додагӣ будам ялали маҳқул шудаша аввал дина заказ кардагӣ буд шавҳарам ҳамиҷа буд имрӯз ҳоли наёмада имрӯз хостам имрӯз бояд биёя бега намедонам меоя намеоя ки имрӯз заказша қабул кардам гуфтам имрӯз мекунам та ай ҳамин сливки бисёр хоҳиш мекунанд ки нишон тияна якҷо заказ мекунем чӣ хел мекунем сливки мегум креми белария
крем белария бисёр комментария менависанд дар дигар шаҳрҳо арзона ихала мақсад дар шумо қимат намедонам. ман 200 сими череза дугонаи янгам заказ мекунам, фақат 5 мегирам. намедонам я занаки миёнасолай ба фикрам я занаки миёнасолай, лекин ман худам номерошам надорам. ҳамон через янгам заказ мекунам, ҳавоям 1 ҳафта 2 ҳафта баъд мебиёрад, худам мерам мегирам айну шаҳр. дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам камтар бо шумо суҳбат кунам дар бораи шавҳарам. дар бораи навори гузашта бениҳоят комментариҳои ҷолиб бисёр шуданд. аввало ҳазор раҳмат ки беҳтарин суханҳову хушбахтӣ ба моро хоҳон карден, навистен ва ба он шахсоне ки гуфтанд ки чӣ ба тарбузои хушрӯра дар мурғо доден, мақсад одамо намеёванд бихӯранд. тарбузо 4 та айтои бачаҳо зиёдӣ кардагӣ буд. якташа киштем ҳамихе дуруш риштаи овак буд, дуюмша киштем ҳамихе буд. дар мурғо ки додем мо дарш дар фикри ақидамо набуд. 2 таша бировардем, якташ камтар риштаришта буд, дуюмаш вообще сози хушрӯ биромадак. дигар дилмо нашид хона бидрорем, гуфтем хай ризқи мурғо буда, имрӯз дар мурғо додем. дар асл чӣ хеле ки дар видео диден, мехостум ки хай ҳамун занҳое ки мегӯянд ки ту чӣ айбе дошти шавҳариту зан гирифт, ту чӣ хеле айб дошти, барои ҳамиқа ман шавҳарам хай мақсад видео кардам. бисёр чӣ хел бигӯям хушчақчақ ҳастанд, зиндадил ҳастанд дар зиндагӣ. шояд ҳамун шахсо худшон бифаҳманд ки мақсад ки чӣ хеле дар зиндагӣ он чӣ ки аён буд ҳоҷат ба баён нест. чӣ хеле ки шумо худтон диден, мақсад чӣ хел гап мезанад, чӣ кор мекунад, мақсад чӣ хел суханрониш чӣ хелай, ҳамаи анамун шахсон мумкин ки ответи худшон гирифтанд. дар зиндагӣ, дар тарбияи фарзандом хантоқа иштирок кардагим то ҳозира. фарзандом чӣ сураву чӣ илму чизе ки доранд, алҳамдулиллоҳ ҳамаша худам омӯхтагимшона то ҳозира. барои ҳамаи шуморам тавсия метим ки мақсад нигоҳ накунен ки як каси дига мақсад ё ки мактаб рафта я чия ёд гиранд. ҳамиқа фаҳмидам дар зиндагӣ ки муҳим ҳамин модар худаш бояд фарзанда 100% тарбия кунад. ҳамин бачам дар мактаба то мактаба хондан нишон шуда будам. мактаб рафт, хонданашам аёдаш биромад. фақат дар дневникшон расписанияшон музика, физкултура, мега рақс кардем, бозӣ кардем, расм кашидем, наме чӣ сохтем. И вообще дар кор нестай охи. ира любое время мегем ки ёд мегирад. дар кор нестаем адаем хели музика ва инам хели расмкашӣ. анака айнол ҳози худам бо сар кардам, қатиш заниматсия кунира. алҳамдулиллоҳ навистанаш хеле хубу беҳтарин шудай. бо шахсоне ҳастанд ки дар ватсапи ман советҳо метиҳанд. шумо дам ҳазор раҳмати калон ки советҳои худтонро дариқ намедорем, бо дар личкаи ман дар ватсапам менависен. беҳад миннатдор ҳастам аз ана ҳамаво смсҳои шумо. ман мотиватсия гирифта ай паси бачаам шудам. барои музикаҳову нашидҳое ки ман дар каналам мемонам, шумо номошонро мепурсен. ман номошонро намедонам, ба ман ҳамроҳӣ мекунанд дигар блогерҳо. ҳамихе ё а навистаге ё ки б навистаге, инам хали навистаге. номи ҳамун ки одаме ки нашида мехонад неста. бисёр узр мехоҳам ки ҳамин саволи шуморо ҷавоб наёфтам. я сатил ду сатило овардам, дидим ҳеҷ сер накардан. нашид шланга задам, ҳуйшон кардам, гуфтам бас сери бихӯранд ки хеле гизала шудам. я сатил миёрам, мехӯрам, ҷанг 2 сатил миёрам, намешавад. гуфтам ихе ё бояд бас сери бихӯрам. сатилҳоро пури об кардам. як чӯва ягон чида дастам бигирам ки қушқоро назананд. ман об хӯрдастиян аз ба ҳазир обшуна бихӯрам. ба бирам каҳшон партом. барфагамон саҳари қарк зад, ҳозир намехешид. ҳамаи ҷой наметаранд. медаванд. Ина бо якташ биромада чи якташ дар пишти дарвозаи айвади ямай даҳаг айтагои забор биромада. Аз мерам ёрмаш.
بچه‌ام گم اوه قاقنه که خنک کشه و یخ میکنه ازی سطیلا رو همشه خوردن نمیتونم فکرم سطیلا پر بود نیمش کردن قاق که اوه گفتم بکنه آخیری هم برفه کشی شدن دو دستم و بوتیل بقلاشکش بیزه بشید پرداختمش بوتیل که نوش خریدیم برفه که اینا تماشابینا کدامی که سوال دادگی بود اینمی راسچوسکا برای مویسری فاطیمه این کامپلکس هم هسته ای شامپونش هم هسته ژیتکای میلش هم هسته اینا نرخشون داروش با ای 26% سکیتکا اینامی ما برای شما میشه و اینمی مقصد اینمی نرخ پلوس میکنین 26% سکیتکا کتی اینه نرخشون شونش هسته اینه همه چیزش هسته اینمی اسکرین شات کنین ما قبدگیم حساب کنین خودتون نرخوشه 649 روبل اینه تمام اینه ایش دخترانه ایش بچگانه ما هم ایش گرفتگیم ایش ده بچه هم گرفتگیم ایش ده دخترم گرفتگیم انشالله تمامش دیستن با اینه یکمی نویبر کتالوگی نو میبرویه با انشالله ای همش با заказ میکنه که راسچوسکاش هم خیلی ش заказ کردگی نیستم انا که یک کرده کاتالوگی نو برای دخترم برای بچه‌ام هم ایش همش заказ میکنم اینای عدل نرخی همو برای راسچوسکا انای کرمی دوغی رو نرخش مرحمت بینین تماشابینا بعد دینا اینای گندمو را گرفتیم ایجاد 1 تونه های نمیدونم دا بزو گوسپند ممکن نیست گندم برای که بخورن او بخورن دمیش میکنن میبرن یورا برای چی گرفته که شوهرم راستی گپ نمیدونم در اینجا درو وردیم زدیم شونه 1 تونه رو برو گندمی تازه خشروه ربنه چه خشروه ماشالله انا که همه اکش در این کلی دوره که لیت نیمون زدگیم اینجا خنکای همه شب ماشینی خودش آورد نمیجا تپید زپس گفته که نمیدونم آدمی میبردگر اینای خیلی چیزو خریده ای خیلی خداوند یک مهر محبتش مورم دعا کنن که در دلش بدوزه و مهر برکی خودش پیشکی خودش بره من میخوام که فرزندکم هر روز پدرشون بینن اونم خیلی در همینجا باشه ویدیو امروز را به انجام میرسونم رحمت که تا آخری نوار با ما بودید رحمت که نوارهای ما را تماشا میکنید تا ویدیوهای آینده خداوند نگهبانتون